салом ба ҳамаи тамошобинон, хушомадем ба канали Арзанда. Имрӯз ҳамроҳи як намуд булочкаи туркӣ ки номаш смит мебошад тайёр мекунем. Хуб, маҳсулот барои ба мо лозим аст ҳатман каме дрожжа. Ман аллакай дрожжаро об кардам, 400 мл шир, 2 қошуқ шакар, 100 мл равған, намак ва ҳатман орд лозим аст. Каме намакро мепошем. 2 қошуқ шакарро меандозем. Ва ширро низ меандозем кам-кам. Акнун ордро меандозем. Омехта кардем ва акнун равғанро низ меандозем ва бо 5 дақиқаи дигар омехта мекунем хамирро. Хамирро ана ҳамин хел тайёр кардам. Хамири мо бояд ки мулоим шавад ва акнун хамирро ба ягон ҷои гарм дар муддати 1-1.5 соат мемонем ки то ки пурра хамири мо тайёр шавад. Тамошобинони гиромӣ, хамири мо низ тайёр шуд ва акнун ҳози хамирро ба зуволачаҳо тақсим мекунем. ҳамин хел ба зуволачаҳо тақсим кардем ва акнун мемонем ки каме зуволаҳо дам гиранд. Ва то дам гирифтани зуволаҳо ман аллакай ба коса 1 қошуқ асалро андохтам. Акнун каме оби гармро меандозем ва омехта мекунем ки то ки асал об шавад. Асалро об кардем ва боз ками дигар кунжутро ҳатман дар сковородка каме сурх мекунем, баъд истифода мебарем. Ҳамаи маҳсулотҳоро тайёр кардем. Акнун якта зуволачаҳоро гирифта тунук карда булочкаҳоро тайёр мекунем. Ана ҳамин хел зуволаро тунук кардем. Акнун зуволаро 2 тақсим мекунем, бо корчам мебурем. То охираша намебурем. Ана ҳамин хел ҷудо мекунему ва мепечонем. ҳамин хел бояд ки булочкаҳои мо шаванд. Ва акнун булочкаро аввал гирифта ба об ва асал тар мекунем ана мехел ва баъд гирифта ба даруни кунжут мемонем. Ана ҳамин хел ва боз ками дигар ба болояш мечошем ва гирифта ба болои листи тафтон мемонем булочкаро. Ҳои мо ана ҳамин хел шуданд. Акнун мемонем ки 5-10 дақиқа истанд ва баъд ба тафтон ба 200 дараҷа гармӣ дар муддати 10-15 дақиқа сурх мекунем. Тамошобинони гиромӣ, булочкаҳои мо низ тайёр шуданд. Шумо низ ҳатман барои наздикони худ тайёр кунед. Ба ҳамаи шумо иштиҳои таом хайр. То дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.